бародари азиз нигоҳ кунед ки мақсад чӣ хел либосҳои харски либос хеле офигени нишонуште ҳоҷиҷон нишонуште ҳамаша 2000 кадагем ҳама намуд она шумо бара нигоҳ кунед ин ҳамин раҳмати бобои ман бахшидам хеле мепушид миёбӣ ҳамин любой чиз ки букӯед миёбӣ бародари азиз ин рият ки дидестен дар ин рият любой намудаш 1000 сом 1000 рубл бо як нафара ҳаҷ умра бепул рӯи дар кадомиш ки ғалти дар кадомиш номер телефонша менависем иншоалло ки ками камуш монда мо як реклама карда будем шояд ягон 500-600 донаи дигаш мондагиай баъд бародари азиз тамоми намуди бурукҳо ҳаста ин тарафа гардон иҷа бародари азиз вибр калона яъне ки нигоҳ кунед ки иҷа мақсад вибр беҳад калонай бародарҷоно эна ай ин намудошам ҳастай бикашиш ҳама чапа мешава охир любой намуд чиз ҳаст бародари азиз омеса ин тарафша бори гап гардон чтобы успед кунем Ислам аксай.